Шарофат Ҳошимова соли ҷорӣ мактабро хатм намуд. Ӯ мегӯяд, ки мехост унвони донишҷӯиро соҳиб гардад ва тариқи Маркази миллии тестӣ ба донишгоҳ дохил шуд. Ихтисосе, ки ӯ интихоб намуд, ин таъмини забонӣ робитаҳои байнифарҳангӣ аст ва мехоҳад ин ихтисосро ба пурракӣ аз худ намуда мутахассиси беҳтарин шавад. аз рӯи натиҷаҳои тақсимотӣ ба ин донишгоҳи орзу кардам дохил шудам. барои мо хонандагон имрӯз фахр аст, ки ба ин донишгоҳи бонуфуз дохил шудем, зеро аз ҳамаи сомонаҳои иҷтимоӣ ва аз телевизионҳо мебинем, ки ин донишгоҳ чӣ қадар обрӯву нуфузи зиёд дорад ва имрӯз бисёр хурсандам, ки ба ин донишгоҳ дохил шудам. аз рӯи ихтисоси робитаҳои байналхалқӣ ба ин донишгоҳ дохил шудам. соли ҷорӣ ба донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров аз рӯи тақсимоти аввал 3797 нафар довталабон дохил шуданд. Донишгоҳи мазкур донишҷӯёнро аз рӯи 5 кластер қабул мекунад. Котиби масъули комиссияи қабули донишгоҳ иброз намуд, ки соли ҷорӣ нисбат ба солҳои гузашта теъдоди донишҷӯён ба кластери якум яъне табиию техникӣ зиёдтар гардидааст. Мувофиқи тақсимоти пешакии имрӯза ба кластери панҷум 98%, кластери сеюм 93%, кластери чорум ва дуюм 88% ва кластери якум 86% донишҷӯён тақсим шуданд. имрӯзҳо дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон мавсими ҳуҷҷатсупории довталабоне, ки аз имтиҳоноти маркази миллии тестӣ гузаштанду ба озмуни тақсимот роҳ ёфтанд баргузор гардидааст. аз ҷумла донишгоҳи давлатии Хуҷанд комиссияи қабули донишҷӯёнро муташаккилона ташкил кардааст. комиссияи қабул дар бинои факултаи тарбияи ҷисмонӣ воқеъ дар мегӯем ки шафати тӯйхонаи мирзоёни шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад. довталабони зиёд донишгоҳи моро интихоб карданд. теъдоди онҳо беш аз 72 000 нафар буд. айни ҳол мувофиқи тақсимоти аввалаи маркази миллии тестии ҷумҳурии Тоҷикистон 3797 нафар довталабон донишҷӯи донишгоҳи мо гардиданд. ба донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон соли равон 1822 нафар довталабон донишҷӯ шуданд. ҳар рӯз аъзои комиссияи қабул тақрибан ҳуҷҷатҳои 70 нафар донишҷӯёнро қабул мекунад. котиби масъули ин донишгоҳ Фарҳод Мирзозода гуфт, ки ҳар сол дар рӯзҳои аввали қабул донишҷӯён камтар ҳастанд ва танҳо рӯзҳои охир хеле зиёд мешаванд. дар донишгоҳи мазкур довталабонро аз рӯи классерҳои 1, 2, 3, 4 қабул мекунанд. امروز علاقه روز چهارم است که حجت‌های داوطلبان که طریق مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری اسلامی حجت سپردند و از امتحان با موفقیت گذشتند و مقدار 1822 نفر مطابق نقشه باشد 2175 نفر باشد که تا امروز ما زیاده از 300 نفر حجت‌های داوطلبان را قبول کردیم. ба довталабоне, ки ба тақсимот роҳ ёфтанду холи ба даст овардашон ба ягон ихтисос мувофиқ наомад, тақсимоти такрорӣ ба ҷойҳои холӣ гузаронида мешавад. оиди ин масъала котиби масъули донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Саттор Рабиев иттилоъ дод. ҳамин гуна довталабон мувофиқи эълони маркази миллии тестӣ имкон доранд, ки аз санаи 11 то 14 август ба муассисаҳои таълимие, ки дар он марказҳои ба қайдгирӣ ташкил карда шуданд, муроҷиат кунанд. озмуни тақсимот ба ҷойҳои холӣ баргузор мегардад. озмуни тақсимот маънои имтиҳони такрорӣ надорад, балки ҳамон холе, ки онҳо соҳиб шуданд, аз рӯи ҳамон хол ва аз рӯи ҳамон кластерҳо ихтисос интихоб мекунанд. аз нав маркази миллии тестӣ тақсимот мегузаронад ва шояд ки онҳо аз рӯи тақсимоти такрорӣ ба ягон ихтисосе, ки ҷои холӣ дорад, шомил шаванд. ман ба хулосаи омадам мумкин аст, ки маркази миллии тестӣ ин масъала то андозе ба танзим меорад ва имкон медиҳад, ки намояндаи кластери аслан панҷум бештар, ҳамин кластери панҷум довталабо бештар, намояндаи кластери панҷум, сеюм, кластерҳои 2, 4, 1 кадом кластере ки довталабаш камтар бошад ҳамонҷо шомил шуда тавонанд. ҳамасола дар мактабҳои олӣ ва касбию техникӣ баъди ба тақсимот роҳ ёфтани довталабон ҳуҷҷатҳои онҳо аз ҷониби масъулини донишгоҳ қабул карда мешавад. ин кор то охири моҳи август идома мекунад ва донишҷӯён шурӯъ аз оғози моҳи сентябр ба донишандозӣ оғоз мекунанд. гузориши меҳрангези Абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.